дар дунё ҳар як фан ва илм таърих ва пайдоиши худро дорад. илми алгебра ва риёзиёт ки яке аз илмҳои дақиқ маҳсуб мешавад, аввалин маротиба ин илмро муҳаммад хоразмӣ тавонист ки асос мегузорад. ва алон мо нигоҳе андохтаем ба таърих ва пайдоиши илми алгебра. алгебра ҳамчун қисми таркибии илми ҳисоб, арифметика муддати тӯлонӣ бо вай якҷоя инкишоф ёфт. дар доираи илми ҳисоб ҳанӯз 4000 сол пеш бобулиҳо, мисриҳо, баъдтар юнониҳо, хитоиҳо ва ҳиндуҳои қадим ишораҳои алоҳида истифода бурда масъалаҳои гуногунро ҳал менамуданд. махсусан дар осиёи миёна ва ҳиндустони асри миёнагӣ тахминан асрҳои 9-11 ин фани қадима хеле пеш рафт ва бо кашфиётҳои навин ғанӣ гашт. хоразмӣ нахустин шахсе буд ки ба фани алгебра асос гузошт. алгебраи хоразмӣ дар давоми асрҳои 11-16 дар тарҷумаи лотинияш мавриди омӯзиши аврупоиён қарор гирифта, барои дар ғарб тараққӣ ёфтани ин фани бостонӣ замина гузошт. то асри 15 ҳамаи бузургиҳо, амалҳо бо онҳо, аҳволу ҷавобҳои масъалаҳо танҳо бо ибораҳо ифода меёфтанд. бинобар ҳамин математикаи то он давра мавҷударо математикаи риторикӣ ё иборавӣ меномиданд. ифодаҳои ададӣ, ифодаҳои ҳарфӣ ва аломатҳову ишораҳои оҳиста оҳиста дар илм ҷойи устувориро соҳиб шуданд. дар нимаи дуюми асри 15 дар италия, олмон ва мамолики дигари аврупо баъзе аломатҳои алгебравӣ қабул шуданд, ба истифода аз ҳарфҳо асос гузошта буданд. масалан дар охири асри 15 олими фаронсавӣ Франсуа Виет солҳои 1540-1603 на танҳо барои ифодаи номаълум, балки барои навиштани адади дилхоҳ низ ҳарфҳои алифбои лотиниро истифода бурда ба кашфи ифодаҳову формулаҳо асос гузошт. рафта рафта дар асри 18 дар математика аллакай бузургиҳои гуногунро бо ҳарфҳои гуногун ифода кардагӣ мешуданд. мин баъд бо ҳарфҳо низ ҳамаи аломатҳои ҳисоб иҷро мешуданд ки барои ададҳо ҷой доштанд. ба сифати аломати зарб истифода шудани нуқта низ аз ҳамин давра оғоз гардидааст. барои ифодаи амали тақсим асосан дар осиёи миёна аломати тарҳ истифода мешуд. ҳам аломати зарбу ҳам аломати тақсим дар шакли ду нуқта дар охири асри 17 аз тарафи математики олмонӣ Лайбниц қабул шудаанд. дар ибтидои асри 17 аломатҳои баробарӣ ва қавсҳо дохил гардидаанд. қавсҳои ним давраро математики италиёвӣ Тарталия, қавсҳои квадратиро ҳамватани ӯ Бомбели ва қавсҳои фигуравиро Виет пешниҳод намуданд. аз соли 1637 сар карда аз тарафи математики олмонӣ Декарт номаълум бо яке аз ҳарфҳои охири алифбои лотинӣ ва ададҳои дохилшуда бо яке аз ҳарфҳои аввали ҳамин алифбо ишора шудан гирифт. ҳамин тавр Декарт аввалин шуда ба рамзҳои алгебравӣ шакли муосирро додааст. аломатҳои калон ва хурд соли 1631 аз тарафи Гариот, аломати баробарӣ бори нахуст аз тарафи Рекорд қабул шудаанд. ишорати амали тарҳ низ дар охири асри 15 аз тарафи математикҳои олмонӣ пешниҳод шудааст. аломатҳо бо дараҷаҳо ва аз ин ҷо бо бисёр аъзогиҳо ҳанӯз аз замонҳои хеле қадим маълум буданд. танҳо камбудӣ дар он аст ки ин амалҳо на бо ишораҳои ҳарфӣ балки бо ибораҳо ифода ёфтанд ки барои истифода ноқулаи ҳисоб меёбанд. аз ибтидои асри 17 сар карда амалҳо бо дараҷаҳо ва якаъзогиҳо ҳамон тавре ки мо ҳоло ба онҳо одат кардаем дар аврупо паҳн гаштан гирифтанд. аз ин ҷо имкони зарби якаъзогӣ бо якаъзогӣ, якаъзогӣ бо бисёраъзогӣ ва сипас бисёраъзогӣ бо бисёраъзогӣ ба миён омад. ба ибораи дигар алгебра оҳиста оҳиста шакли ҷиддиву пай дар пайро соҳиб гашт. тақрибан дар охирҳои асри 17 ва ибтидои асри 18 ба ҳамон мундариҷае соҳиб гашт ки мо ҳоло онро дар мактабҳо меомӯзем. дар барқароршавӣ ва устувории алгебра
ҳамчунин шохаи мустақили математика олимони бисёр мамлакатҳо хусусан осиёи миёна саҳм гузоранд. Агар поягузори алгебра ҳамчун илм олими бузург муҳаммад хоразмӣ ҳисоб ёбад, файласуф ва математику ситорашиноси дигари форсу тоҷик Умари Хайём пас аз 3 асри ҳаёти ӯ ин илми бостониро қуввату илҳоми тоза бахшид. Дар инкишофи алгебра ҳиссаи олимони италиёвии асри 16 Тарталия ва Кардано, олими бузурги олмонӣ Декарт, олими фаронсавӣ Франсуа Виет низ калон аст, вале ҳеҷ ягон фан алалхусус математика ки аз эҳтиёҷоти зарурии инсон пайдо шуда дар корҳои сохтмонӣ, баҳрӣ, ҳатто парвозҳои кайҳонӣ ҳамчун ёрдамчии беминнат хизмат мекунад, сукут накарда ҳамеша роҳ ба тараққиёт аст, инкишоф меёбад, ғанӣ мегардад. Аз ин ҷост ки дар давоми асрҳои 17 то 19 аз алгебра шохаи нав аз қабили алгебраи бисёр азогиҳо ба миён омад.